Assalomu alaykum. Mebахшеда ҳамҷуда туяя? Туяя? Хай туйтон муборак шаваю. Ман ки шумо гум кардам, кофтани омадам ша. Случайно шумо дар ягон ҷо надиде? Не, ӯ ба ту монанд нестай. Не. Марда ки ман як хоқи дарози симпатични буд. Надидеша случайно? Домод, туй муборак шавад. Набро. Бером борон ная. Ҳар ҷо бошам ин домод арақ бепул додагиаша. Таршави осонай. Уфе, таргардани борика бумрме. Мардаке, ичи гапай. Я бори дигам арақ мехри арақ бо ҳам мехри арақ. Ота брези ба ман намехӯрдам. Ичи мардака ягаре, мардум хай ҳами шумо биге. Ҳами зан хуба ё ки ҳами арақ? Арақ? Ин сабути никот бисёр будайко. Не, зан хубай. Ба шарте ки арақам бошад. Намешава дига қати хеле. Қати ту намешава. Ман мехезам, мерам хони очам. Мара қатит намебари? Ту чӣ намери қати ман? Якафа бисёр наказанам, бугу чанд солши зиндагӣ монад? 5 солши шукри худо. Дар ҳамин 5 сол чанд та фарзанд дорем? 2 та шукри худо. Воҳ! Чима дар 5 соли дуроз 5 тане, 4 тане, ақаллан 3 тане ва 2 та, бирра 2 дета. Та гапа бисёр накун. Агар ҳой намуҷурой домод ёрдам намедоданд, ҳоли ҳамин 2 ташам намешид. Кушово. Эсрак. Ҳа, чӣ мегӣ? Эсрак. Хай бугу бача кади ё духта? Бача кардам, бача. Оварда додам ку. Эсрак кади якта бача кади. Хай, зана. Бугу ҳам бачам кида монанда? Намефаҳмам чӣ мегӣ? Мегум ҳамо бачам кида монанда, кида? Қа бисёр дод назан, иҷо родомай туи хона неку пас гавзан ҳамаро хоб бедор кардӣ. Чӣ мегӣ? Занак, хай бугу ҳамо бачам кида монанда, кида? Намефаҳмам ту чӣ гуфтеси? Гӯшота пахта каши чода товдачи. Мегум ҳамо бачам кида монанда. То ӯ мардака намешносӣ. Зафар, омада расидӣ? Ҳарчи омадия, иқа пештар биё. Я чӣ бугум бо ҳамён нафаҳман яке. Метарсим ону духтарака бия ҷо қошоша хеле кареса. Ӯ яке мефаҳмози ҳамада меро мега. Немега пасака дағушум бу. Не амуро пурсавалои рафтан намеги ягон казда. Не охем ҳамиҷа кига мезанӣ. Оли ман намирдам. Медони Зафарҷон, хаяка ҳами пешай туи монаю мегум нагумо, не ки агар нагум хуб намешава. Хубтараш ки ҳамиро бугум. Яке агар баъди туи мон бифаҳмӣ, бо яке ту хафа нашавӣ. Тинҷа мегум. Тинҷӣ нестай охи, тинҷӣ нест. Духтар ту мара талқав каси. Ягон камбудӣ чӣ хеле охи? Медони Зафарҷон, ман як камбудӣ дорам. Тинҷа чӣ камбудӣ дори талқав кавондесе духтар? Ман ягон намуда овқот пухта наметонам. Талха каф кадӣ. Ту бирои ҳамин зиқ шидӣ? Охи? Ту бирои зиқ наша. Барои чӣ ака? Ман ба ягон ҷо кор намекунам ки ту да продуктор биёрам.